мусобиқаи байналмилалии қайғиронӣ таҳти номи Тоҷикистон Slalom Open то 23 моҳи март дар Тоҷикистон баргузор мешавад. Макони асосии баргузории мусобиқа ҳарчанд дарёи шуху беқарори Варзоб интихоб шудааст, аммо аз рӯи барнома як бахши рақобатҳо дар кӯли ҷавонон сурат гирифт, ки он ном дорад Slalom Cross. пеш аз оғози рақобатҳо маросими расмии ифтитоҳи мусобиқа баргузор гардид. муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода ҳамаи меҳмононро ба Тоҷикистони ҳамешабаҳор хайрамақдам гуфта, ташкили чунин як чорабинии варзиширо самараи дастгириҳои пайвастаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нисбат ба варзиш маънидод намуд. ҳамзамон меҳмонон низ таъссуроти хешро роҷеъ ба интихоби макони баргузории мусобиқаи қайғиронии слалом баён доштанд. баъд аз анҷоми қисмати расмии чорабинии рақобатҳо низ оғоз шуданд. давоми 3 рӯз пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ва ноҳияи Варзоб макони баргузории боз як мусобиқаи байналмилалии дигар дар намуди слалом гаштааст, ки рӯзи дуюми мусобиқа дар кӯли ҷавонон ҷараён дорад ва ин ҷо варзишгарон дар намуди слаломи кросси байни ҳам сабқа доранд. маҳз барои баргузории чунин як мусобиқа анҳамин гуна як ҷастангоҳ бунёд карданд, ки аз болои он варзишгарон ба даруни об меҷаҳанд ва дар оби истода ҳаракат мекунанд, ки ин ҳам як намуди варзиши ҷолиб аст ва барои Тоҷикистон таҷрибаи нав аст. дар кӯли ҷавонон танҳо барномаи слаломи якнафара пешбинӣ шуда буд, ки он аз масофаи кӯтоҳ ва давр задан дар атрофи манораҳо сурат гирифт. ба иқрори намояндагони ин риштаи варзиши Тоҷикистон, бахши қайғиронии слалом дар кишвари мо намуди нав аст ва барои ин мусобиқа 6 нафарро омода намуданд. мо ин варзишро нав оғоз кардем. солҳои пеша мо аз ин намуди варзиш кам кам тамрин мекардем ва муддат чанд вақти охир дар якҷоягӣ бо дастаи Қазоқистон дар дарёи Варзоб муддати 2 сола 3 сол аст, ки мо пайи ҳам омӯзиш карда истодем. намояндагоне ки мо дар инҷа ҳастанд 6 варзишгар, 6 нафар варзишгар, 2 духтар ва 4 писар имрӯз баромад мекунанд. дар мусобиқаи байналмилалии Тоҷикистон Slalom Open 8 кишвар ва 16 даста иштирок доранд, ки дар маҷмӯъ беш аз 100 қайғирон феълан барои касби мақомҳои ифтихорӣ байни ҳам рақобат доранд. Я первый раз в Таджикистане, и тут в Душанбе мне очень сильно нравится. Тут очень красиво, очень дружелюбные люди, гостеприимные, и мне очень все нравится. рақобатҳо аз рӯи 4 нави қайғиронии слалом, 2 намуд миёни мардум ва 2 намуд миёни занҳо ҷараён дорад. ташкили чунин мусобиқа дар Тоҷикистон ва дарёи Варзоб ҳарчанд дар замони соҳиби истиқлолӣ таҷрибаи нав аст, аммо дар замони собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ дарёи Варзоб макони асосии тамрини қайғиронони Иттиҳоди Шӯравӣ ва ҳатто кишварҳои Олмону Амрико низ шуда буд. табиати Тоҷикистон имконият медиҳад, ки чунин навъи варзишро дар Тоҷикистон рушду инкишоф дод, чунки федератсияҳои дигари кишварҳо барои варзишгарони худ қубурҳои махсуси обгузар месозанд. аммо Тоҷикистон, ки аз зумраи кишварҳои саргаи об маҳсуб мешавад, бунёди макони махсус барои тамрин лозим нест. табиат барои мо аллакай чунин фазои мусоидро созмон додааст. Таджикистану очень повезло, что вот природа дала такие возможности. Вот это вот прекрасное озеро мы знаем, да, оно сегодня молодежное, а буквально вчера, я знаю, оно было комсомольское, так вот называлось, да. А мы все в свое время еще были комсомольцы, мы помним Советский Союз. И очень здорово, что сегодня Таджикистан создает такие условия, когда объединяет города, страны, спортсменов, ну, во благо, конечно, вот всего самого хорошего. И очень правильно это сделано, что это проводится во время международного праздника Навруз, который объединяет всех. рақобатҳо дар кӯли ҷавонон ҷолибу диданӣ сурат гирифта, барои меҳмонон, ки дар рӯзҳои истироҳатӣ ба сайру гашти боғ баромада буданд, тамошои ҳунарнамоии қайғиронон низ ҷолибу диданӣ буд. давоми беш аз 3 рӯз беҳтарин қайғиронон аз кишварҳои Тоҷикистон, Русия, Беларус, Қазоқистон, Узбекистон, Ҳиндустон ва шоигарии Таиланд барои касби мақомҳои ифтихорӣ талош мекунанд.
Здесь, на реке Варзоп и в Душанбе, в советское время проводились тренировочные мероприятия и соревнования чемпионата Советского Союза, и республиканские соревнования большие. Ощущение такого, знаете, ностальгического счастья, потому что я здесь был 30 лет назад, в прошлый раз, с одной стороны, а с другой стороны, что город Душанбе похорошел, он стал более современным, более юным таким. рӯзи дуюми мусобиқани ҷанбаст шуд ва чун анъана беҳтаринҳо миёни мардон ва занон маълум шуда бо гулҳои рамзӣ қадрдонӣ шуданд. ғолибони мусобиқа имрӯз бо гул қадрдонӣ шуданд ва медалҳои худро бошад дар маросими расмии пӯшидашавии мусобиқа ки нимаи дуюми рӯзи 23 март дар кохи наврӯз доир мешавад ба гардан овезон хоҳанд кард.